ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. дар ягон ҷо ба ҳазор нишаста лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. чорум рақами рейтинги UFC дар вазни миёна Висенте Люк омода аст ки бо Ҳамзат Чимаев муҳориба гузаронад. биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. ҳамзат дар муҳорибаҳо худро хеле хуб нишон дод. дар гирди ӯ хайпи хеле калон аст ва ӯ ҷавони хеле бақуввате менамояд ки ҳамаи рақибони худро фавран шикаст медиҳад. ман медонам ки UFC чӣ кор бояд кунад. онҳо мехоҳанд ки барои Ҳамзат муҳорибаи калон ташкил кунанд ва бисёриҳо аз ман оиди муҳориба зидди Ҳамзат мепурсанд. ҷавоби ман чунин аст: ман дар ҳамин ҷоям. ман ҳоло нашунидам ки ӯ номи маро гирифта бошад ва агар ки ӯ номи маро гира ва UFC ба ман шартнома равон кунад, пас ман дар ин шартнома имзо мемонам. барои ман ин кори оддӣ аст. ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи беҳтарин ва ҷалбкунанда мешавад. Ҳамзат ба монанди ваҳшӣ аст ва ӯ ҳар як сония ба пеш ҳаракат мекунад ва кӯшиш мекунад ки рақибони худро ба қатл расонад. ман ҳам низ ҳамин гуна муҳориба мегузаронам. барои ҳамин ин муҳориба аниқ муҳорибаи хуб мешавад. агар ки Ҳамзат ин чизро хоҳад ва ба UFC хабар диҳад ва ба ман шартнома равон кунанд, пас мо ин корро мекунем. агар ки ин муҳориба баргузор гардад, пас мо бояд дар муҳорибаи асосии турнир 5 раунд муҳориба гузаронем. дигар намуди формат маъно надорад. ин муҳорибаи калон аст ва ин муҳориба бояд ки муҳорибаи асосии турнир бошад. танҳо ҳамин гуна маъно дорад, гуфтааст Люк. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш ташкилоти UFC гуфтанд ки барои Ҳамзат Чимаев рақиб ёфтан барояшон мушкил аст ва акнун дӯстон, чӣ хеле ки мебинем Висенте Люк барои ин муҳориба омода аст. варзигари бразилӣ Висенте Люк рекорди 21-7 дорад ва аз соли 2017 танҳо як маротиба дар муҳориба зидди Стивен Томпсон бо қарори доварон мағлуб шудааст. айни замон Люке 4 ғалабаи пайдарҳам дорад ки 3 тоашро фавран ба анҷом расондааст. Ҳамзат Чимаев боша рекорди бебохт 10-0 дорад ва ҳамаи муҳорибаҳои худро фавран ба анҷом расондааст. Висенте чорум рақами рейтинги вазни 77 кг аст, а Чимаев боша 11-ум рақами рейтинги вазни 77 кг. ва дӯстон фикр мекунам ки дар ҳақиқат ин муҳорибаи хеле шавқовар мешавад агар ки баргузор гардад. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор баъди турнири UFC 269 дар Твиттер ба ташкилоти UFC ва чемпиони вазни сабук Чарлз Оливера муроҷиат карда чунин навишт: ба ман гӯянд ки кай ман бо Оливера меҷангам, навиштааст Макгрегор. ва баъди якчанд муддат чемпион Чарлз Оливера ба ӯ чунин ҷавоб дод: оиди рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ чӣ фикр дорӣ? ман тайёрам, ман дар шаҳрам, дар пеш моро чорабиниҳо интизоранд. рафтем, навиштааст чемпион. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Конор Макгрегор эълон карда буд ки моҳи апрели соли 2022 бармегардад ва касе ки чемпиони вазни сабук бошад зидди ҳамон муҳориба мегузаронад ва акнун ба Оливера визов дод. аммо дӯстон, бояд қайд кард ки рақиби навбатии Чарлз Оливера аз рӯи суханҳои Дана Вайт ин Ҷастин Гейҷ мешавад. фикр мекунем ки агар Конор баргардад, ӯро 3 муҳорибаи шавқовар интизор аст. 4-ум муҳориба бо Дастин Порье, 3-юм муҳориба бо Нейт Диаз ё ин ки муҳориба бо Тони Фергюсон. дӯстон, худи шумо Конорро зидди кадоме аз ин 3 нафар дидан мехостед? ҳатман фикротонро дар комментария нависед. варзигари тоҷик чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов ба президенти ташкилоти AMC Fight Night Камил Гаджиев ҷавоб дод. биёин суханҳои Фаридунро гӯш мекунем. тағои Камил Гаджиев дуруст мегӯяд: агар ки ғолиб шавад, чӣ мешавад агар ки агари шумо нашавад? ба назари ман ҳодисаро шитобидан ва эълон кардан ки Шлеменко зидди Миниев муҳорибаи хуб мешавад гуфтан дар кор нест, чунки ман ҳамаи шуморо хуб ҳайрон мекунам. мебинем ки бисёриҳо маро хат зада истоданд. фикр мекунам ки ин муҳориба барои Шлеменко муҳорибаи осон мешавад. ман дар зал бо шахсони аз ӯ зуртар тамрин мекунам ва фикр мекунам ки онҳо ин гуна ақида надоранд. аммо аз ҳама асос ман медонам ки ин кор ин гуна намешавад. иншааллоҳ. Ҳабиб Нурмагомедов боша мисли ҳамавақта дурандеш ва дақиқ аст, навиштааст Одилов. хотиррасон мекунем ки шаби гузашта дар пресс-конференсияи Ҳабиб Нурмагомедов президенти AMC Fight Night Камил Гаджиев гуфт ки медонам ки муҳорибаи Фаридун Одилов ва Александр Шлеменко баргузор мегардад ва медонам ки аз рӯи шартнома ин охирон муҳорибаи Шлеменко аст
ва агар ки Шлеменко ғолиб шава, пас мо ҳамаамон бояд ҷамъ шавем ва муҳорибаи ӯро зидди Миниев ташкил кунем. Барои ду камарбанд Шлеменко зидди Миниев. Ва дӯстон, Ҳабиб дар ин суханҳои Камил Гаҷиев чунин ҷавоб дод: гӯш кунед, дар аввал биёем Фаридунро хат намезанем, чунки шумо худатон дида истодаем ки ин ҷанговар чӣ гуна баромадҳо нишон дода истодааст. ман ҳамчун як одаме ки дар ин намуди варзиш зиёди умри худро гузарондагиаст чунин фикр мекунам. ба фикри ма 50-50. ман фикр мекунам ки дар ин муҳориба любойтай онҳо ғолиб шуда метавонанд. Одилов ва Шлеменко. агар ки ман пеш фикр мекардам ки Шлеменко пирӯз мешава, ҳозир бошам ман фикр мекунам ки имконият 50-50 аст ва любойтай онҳо ғолиб шуда метавонанд, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, фикр мекунам ки ҳам Фаридун ва ҳам Ҳабиб ба Камил Гаҷиев ҷавоби хуб доданд. аз шумо бошад дӯстон, дар ин бора фикрҳои худтона дар комментария нависен. ҳатман дар канал обуна шавен то боздид хонободи сарбаланд бошен.